ассалому алайкум ҳамватанони азиз. имрӯз дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон рақобатҳои мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳоноид ба ҷудо миёни калонсолон шурӯъ хоҳанд шуд. бо ин далел нашри навбатии барномаи иттилооти хабар махсусан ба ҳамин мавзӯъ бахшида мешавад. айни замон ҳамкори мо Каримхон Бегматов аз макони баргузории 35-умин мусобиқоти мазкур мустақиман бо мо дар тамос мебошад. салом Каримхон. чунончи медонем аввалин бор дар қалби Осиёи миёна чунин мусобиқоти муҳими ҷаҳонӣ баргузор мегардад. рӯҳияи мардум, меҳмонон ва фазои шаҳр чӣ гуна аст? бо дуруд Шералӣ. ин рӯйдод аз муҳимтарин рӯйдодҳои сол хоҳад буд, чунки қаблтар аз ин шаҳри Тошканд чанд маротибаи дигар мусобиқоти нисбатан поёнтареро баргузор карда буд. аз ҷоми Осиё баъдан Гран-при ва баъдан Гранд-Сламро баргузор кард ва ин ҳам маҳалли баргузории мусобиқот Ҳумо Арена ки соли 2016 сохтмони он шурӯъ шуд ва соли 2019 мавриди истифода қарор гирифт ва ин ҳам муҳимтарин маҷмаае ки дар он бузургтарин чорабиниҳо баргузор мегардад ва ин ҳам маротибаи аввал ҳаст ки як мусобиқоти фароҷаҳонӣ, мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳонро дар соли 2022 баргузор мекунад ва муҳити шаҳри Тошканд ҳам хеле фазои идона ҳаст. хурду бузург ба таъбири дигар пиру барно ба тамошои мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон омаданд ки агар фурсат даст дод бо баъзе аз онҳо ҳамсӯҳбат хоҳем шуд. оё бо далели наздикии кишвари баргузоркунандаи мусобиқот аз ҳаводорони тоҷик касе руво хӯрдед? дуруст аст. бо далели ин ки маҳалли баргузории мусобиқот ё кишвари баргузоркунандаи мусобиқот бо мо хеле наздик аст, баъзе аз мухлисону ҳаводорони ҷудои тоҷик шанс пайдо карданд то тавонанд ин мусобиқот, ин рӯйдоди муҳими солро аз наздик тамошо кунанд ва мо як гурӯҳ аз мухлисонро мебинем ки аз гӯшаву канори Тоҷикистон ба маҳалли баргузории мусобиқот шаҳри Тошканд ва Ҳумо Арена ташриф оварданд ки тими миллии ҷудои тоҷикро мухлисӣ кунанд ва феълан бо баъзе аз онҳо ҳамсӯҳбат мешавем то ҷое ки имкон дошта бошем. ва лутфан худро муаррифӣ кунед ва чӣ ҷозибае шуморо ба ин мусобиқот кашонд ва аз ин рӯйдоди муҳим шумо чӣ эҳсосот метавонед дошта бошед? ростига мо вақташ ба хайр паҳлавонӣ мекардем, куштингирӣ мекардем. шавқи зиёди дзюдо ва мухлисӣ аз ҳад зиёд моро ба ин шаҳри зебои Тошканд овард ва мо ба ҳамроҳи бародарон паҳлавоно ман омадем мехоҳем ки ба ҷавонои Тоҷикистон мухлисӣ кунем ва байрақи парчами Тоҷикистон баланд бардорем. бисёр хуб, мо ҳам орзуи муваффақият мекунем ва аз шаҳри Истаравшан ҳам як гурӯҳ аз мухлисону ҳаводорон ва ҷудокорон ба маҳалли баргузории мусобиқот Ҳумо Арена ба қалби Тошканд ташриф оварданд ва эҳсосоти шумо чӣ гуна аст? салому алайкум ба аҳли ҷумҳурии Тоҷикистон. мо мана ба шаҳри Тошканд омадем ва ҷудокороноро дастгирӣ аз шаҳри Истаравшан бо мураббии мо Камолов Ғафурҷон бо ҳамин ҷудокорони Тоҷикистонро дастгирӣ карданд ба ё мухлисӣ кардан омадем. мо мехоҳем парчами Тоҷикистонро баланд бардорем, мухлисӣ кунем ба ҷудокорони Тоҷикистон. бисёр хуб, эҳсосоти шумо чӣ гуна аст? авваланбор ассалому алайкум. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар шаҳри Тошканд барои тамошобинии чемпионат мир омадем. ман мехоҳам ки калон шавам бар ин мусобиқаҳо баромад кунам. бисёр хуб, ташаккури зиёд ва азбаски фурсати мо нисбатан кӯтоҳтар аст ва дар нашрҳои баъдӣ ҳатман ки бо мухлисону ҳаводорон ҳамсӯҳбат хоҳем шуд ва Шералӣ ҳамон тавр ки медонем нархи чипта ё ҳамон билети қисмати пеши салони баргузории мусобиқот $150-160 амрикоиро ташкил медиҳад ва бо вуҷуди ҳамин имрӯз ҳаводорону алоқамандони ҷудои тоҷик ҳамон аз сафи пеш чипта хариданд то аз наздик ин парчами серанги моро ҷилвагар кунанд ва мухлисӣ кунанд ба худи ҷудокорони мо ки фардо рақобатҳои онҳо шурӯъ хоҳад шуд. аз рақобатҳои вазнҳои сабуки имрӯз кадом рӯйдоди муҳим ҳаст?
дуруст аст Шерали, ҳамон тавр ки дар қуръакашӣ дирӯз дидем дар дастаи вазни сабуквазнҳо он ҷопоне ки номнавис шудааст, ӯ ҳам қаҳрамони бозиҳои олимпия аст, ҳам қаҳрамони ҷаҳон аст ва яке аз бонуфузтарин ё маъруфтарин ҷудокорони сабуквазн дар дастаи вазни 60 килограмм ҳаст ва ҳамчунин ҷудокори гурҷистонӣ ки дар ин дастаи вазни рақобатҳо ҳузур дорад. Агар инҳо ба марҳилаи қисмати ниҳоии рақобатҳо раванд ва бисёре аз мухлисон ҳам гумон мекунанд ки ҳамин ҷудокори гурҷистонӣ ва ҷопониро дар марҳилаи ниманиҳоии рақобатҳо бо ҳам хоҳанд дид ва ҳамчунин яке аз варзишгарони моҳире ки рӯидааст, як падидаи наврустае аз Ӯзбекистон аст дар дастаи вазни 60 килограмм ки эҳтимол дорад уни ба марҳилаҳои ниманиҳоӣ ё ниҳоии рақобатҳо роҳ ёбад. аз тими миллии ҷудои тоҷикистон чӣ хабар? умедвориҳо ҳаст? ва воқеан ҳамон тавр ки мухлисону алоқамандони ҷудои тоҷик медонанд, тими миллии ҷудои тоҷикистон ба ин рақобатҳо хеле омодагии комил дидааст, хеле ҷиддӣ омода шудааст ва ҳамчунин шаҳри Тошканд ки барои тими миллии ҷудои тоҷикистон хотироти неке дар пай дорад. Дар ин ҷо буд ки паҳлавонони мо тавонистанд ки ба унвони қаҳрамонии Осиё даст ёбанд ва ҳамин ҷо буд ки дар Гранд при барандаи нишони нуқра шаванд ва ҳамин ҷо буд ки дар дигар мусобиқоти фароқоравӣ ва фаротар аз он ҳам ба гирифтани медалҳо шарафёб шаванд ва пешгӯӣ мекунанд коршиносон ки ҳамин мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон барои тими миллии тоҷикистон ҳам хотироти неке дар пай хоҳад гузошт ва мо низ умед дорем фардо дар дастаи вазни 66 килограмм Эмомалии Нуралиро якдилона мухлисӣ хоҳем кард, ӯро ташвиқ хоҳем кард ва бо ин мухлисону ҳаводорони ҷудои тоҷик ки ба маҳалли баргузории ин мусобиқот шаҳри Тошканд ташриф оварданд. ташаккур Каримхон. барномаро идома медиҳем. дастаи мунтахаби футболи то 17 солаи Тоҷикистон дар бозии нахустини мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 аввалин ғалабаи худро ба даст овард. Шогирдони Раҳматулло Фузайлов ба дарвозаи ҳамсолони муғулистони худ 3 голи беҷавоб заданд. тафсилоти бештар дар ин хусус. дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов дар бозии нахустини мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи H бар тими миллии то 17 солаи Муғулистон бо ҳисоби 3-0 ба пирӯзӣ даст ёфт. футболбозони навраси кишвари мо аз дақиқаҳои аввали майдондории тараддуду ташаббусро барои ворид намудани тӯб ба дарвозаи ҳамсолони муғулистонии худ ба даст гирифтанд ва ҳамин буд ки ҳисоб тавассути худгол боз шуд. бозингари мунтахаби 17 солаи Муғулистон Итгел Балчиндорш дар дақиқаи 28 тӯбро ба дарвозаи дастаи худ ворид намуд ва ҳамин тавр наврасони футболбози кишвари мо бартариро ба даст гирифтанд. дар охири қисмати аввали майдондории Абубакр Сулаймонов шумораи голҳои наврасони Тоҷикистонро дар ин бозӣ ба 2 расонид. дар идомаи рақобат бозингари дигари тими миллии наврасони Тоҷикистон Шеравган Саидов ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошта, дидори мазкур бо ҳисоби 3-0 ба суди тими миллии футболи наврасони Тоҷикистон ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки дар даври ниҳоии бозиҳои гурӯҳии мусобиқоти интихобии ҷоми Осиё 2023 мунтахаби наврасони Тоҷикистон рӯзи 9 октябр бо ҳамсолони худ аз Афғонистон бозӣ мекунад. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешавад.